дар соли 2020 кишвари моро маъракаҳои муҳими сиёсӣ интизор аст. Дар ин замина имрӯзҳо мувофиқи қарори ҳукумати кишвар ва дар асоси қонунҳои конститутсионии ҷумҳурии Тоҷикистон омодасозии участкаҳои интихоботӣ дар корхонаву ташкилот ва идораву муассисаҳо дар сатҳи баланд идома дорад. масъулини муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 18 шаҳри Турсунзода фаъолияти худро дар партави дастуру ҳидоятҳои роҳбарияти олии ҳукумати мамлакат ва қарорҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ба роҳ монда, аллакай участкаи интихоботии рақами 3 оид ба интихоботи вакили маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳавзаи якмандатии интихоботи рақами 5 омода сохтанд. Участкаи интихоботии мазкур дорои ҳуҷраи комиссияи участкавии интихобот оид ба интихоботи вакилони маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳуҷраи комиссияи участкавии интихобот оид ба интихоботи маҷлиси вакилони халқии шаҳр, ҳуҷраи ёрии аввалияи тиббӣ ва утоқи модару кӯдак мебошад. тавре ки ба ҳамагон маълум аст, имрӯзҳо сартосари ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи интихоботи маҷлиси намояндагони дар маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, инчунин депутатҳои маҳаллӣ ва шаҳрӣ корҳои фаҳмондадиҳӣ омодагӣ бурда истодааст. инчунин муассисаи мо низ яке аз муассисаҳое аст ки дар ин ҷо ҳавзаи интихоботии рақами 3 пахтакор 2 воқеъ шудааст. мо ҳамаи корҳои худро дар асоси дастурамал оид ба қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон, инчунин дастурамали гузаронидани интихобот бурда истодаем. ҳоло дар муассиса ҳамаи корҳо хуб ба роҳ монда шудааст. ҳамзамон дар муассисаи мазкур вобаста ба маъракаҳои сиёсии дар пеш истода шиёру овезаҳо насб гардида, ҳуҷраҳои овоздиҳӣ мувофиқи стандартҳои пешбинишуда омода карда шудааст. дар ин баробар барои дар сатҳи зарурӣ гузаронидани маъракаҳои интихоботи вакилони маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон ва маҷлиси вакилони халқии шаҳри Турсунзода гӯшаи иттилоотӣ дар участкаи интихоботии рақами 3 ташкил карда шудааст. дар ин замина метавон гуфт ки участкаи интихоботии рақами 3 оид ба интихоботи вакили маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳавзаи якмандатии интихоботии рақами 5 дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 18 ба пуррагӣ барои гузаронидани маъракаҳои сиёсӣ омода аст. гузориши Диловар Рашидов, Зафар Асанов барои барномаи иттилоотии Хабар.